дар шурӯи ҳафтаи нав хабарҳо ва гузоришҳои 8 январро аз студияи марказии радиои Озодӣ пешниҳоди шумо мекунем. Шаълои Гулхоҷа ҳастам. Салом. Сархати мавзӯи барнома. алоқа барқарор шуд. Ширкатҳои мобилии Тоҷикистон баъд аз ним моҳи маҳдудият рақамҳои тамоси телефонии NGN-ро фаъол карданд. дар ҳоле ки Узбекистону Тоҷикистон дар бораи беҳбуд бахшидани равобит ҳарф мезананд, ҳунармандони узбек дар душанбе барномаҳои сиркии худро намоиш медиҳанд. ва дар ҷустуҷӯи адолат Каромат Шарипов фаъоли ҳуқуқи муҳоҷирон қазияи ихроҷаш аз Русияро бо вазири корҳои дохилии Тоҷикистон дар миён гузошт. ширкатҳои мобилии Тоҷикистон яке паси дигар дар бораи дигарбора барқарор намудани алоқаи телефонии NGN хабар медиҳанд. Дастрасӣ ба ин навъи мухобирот 3 ҳафта пеш масдуд шуд ва норозигии муштариёнро дар дохил ва хориҷи Тоҷикистон ба бор овард. намояндагони ширкатҳои мобилӣ мегӯянд, феълан санҷиши дудситонии кул дар бораи сабабҳои бастани рақамҳои NGN давом дорад. Зарангези Наврӯзшоҳ гузориш медиҳад. ширкати мобилии Билайн бо нашри як изҳорот аз барқарор кардани хадамоти гуфтугӯии NGN худ бо номи Салом хабар дод. ба иттилои ин ширкат муштариён метавонанд мисли пешин аз хадамоти мазкур истифода баранд. ҳамаи шартҳои истифодабарии хадамоти NGN мисли пешин боқӣ мемонад. ҳамчунин ширкат дар идомаи изҳороти худ аз муштариён барои сабру шикебоӣ дар ин муддат изҳори сипос карда гуфтааст, барои фаҳмидани вазъияти ба мо вобаста набуда изҳори миннатдорӣ мекунем. барқарор шудани хизматрасонии NGN ширкати Билайн ҳам дар ҳоле аст ки чанде пеш ширкати Тсел ҳам барои муштариёни худ дубора хизматрасонии NGN-ашро фаъол кард. дар ин миён ширкати Вавилон Мобайл ҳам эълон намуд ки нармафзори худ барои гуфтугӯҳои NGN худро бо номи Мобигап фаъол кардааст. NGN ва паёмрасонҳое ба мисли Вайберу WhatsApp ки бо ёрии интернет кор мекунанд, ягона роҳи тамоси муҳоҷирони тоҷик бо пайвандонашон дар Тоҷикистон маҳсуб меёбад. рӯзи 18 декабр хизматрасонии NGN дар Тоҷикистон баста шуд ва хадамоти алоқа гуфт дар зудтарин фурсат паёмрасонҳои дигар низ аз фаъолият боз хоҳанд монд. ин тасмим бештар аз ҳама муҳоҷирони тоҷик дар Русияро нигарон кард ки шуморашон аз 600 000 то 1 миллион нафар гуфта мешавад. рӯ меорем ба мавзӯи дигар. раиси ҷумҳурии Узбекистон барои сафари расмӣ ба Тоҷикистон омода мешавад. рӯзи якшанбе Шавкат Мирзиёев дар ин бора хабар дод ва афзуд ки интизор меравад дар ҷараёни ин сафар байни ду кишвар қарордодҳои бузург ба имзо бирасанд. ӯ аз ҷумла ба боз кардани роҳҳои оҳан ва аз нав васл намудани хатҳои барқ ишора кард. ҳарчанд ҳанӯз санаи дақиқи сафари расмии президенти Узбекистон ба Душанбе маълум нест, аммо мақомоти тоҷик мегӯянд ҳафтаи равон омадани Абдулло Орипов нахуст-вазири ин кишвар منتظرند. اما تا آن دم هنرپیشه‌های سیرک دولتی ازبکستان با تماشابینان توجیک برنامه هنری خود را نمایش می‌دهند. این سیرک از بزرگترین در کشورهای پساشوروی محسوب می‌شود. برای نخستین بار است در صحنه توجیک هنرنمایی می‌کند. همکاران ما نیز یکی از تماشابینان سیرک مذکور بودند. مخلصان توجیک در 20 سال اخیر برای بار اول هنرمندان ازبکستان را در صحنه سیرک توجیک می‌بینند. سفر هنری سیرکبازان ازبک که سر از آغاز سال نو تقریبا 1 ماه در دوشنبه ادامه خواهد کرد، از سوی مخلصان توجیک و خصوص کودکان خوش استقبال شد. ما پسر مکتی دخترام میاجه اومدیم، پدر و مادر و شوهر میاجه تماشا داریم. تماشابینان سیرک ازبکستان اصلا کودکان بودند که در روزهای تعطیل زمستانه این برنامه هنری برایشان غیر منتظره بود. داربازها را میبینه و وقتی که مثال داربازها از بالای بند مثال به دیگر طرف میرن، در آنجا ما به هیجان میآییم که از دوام وی مثال چی میشود. سیرک میمون داره، پلنگ داره، شیر داره، کلون داره. در تلویزیون دیدگی بودم با پیش میبینم. سیرک دولتی ازبکستان از بزرگترین سیرک‌ها در کشورهای پساشوروی عنوان می‌شود. حدود 400 هنرمند دارد و در طول 20 سال اخیر به حدود 20 کشور دنیا سفرهای هنری داشته است. گروه هنری سیرک دولتی ازبکستان را که در دوشنبه هنرنمایی دارند، هنرمند سابق سیرک دولتی تاجیک و هنرمند خدمت نشانداده تاجیکستان شوروی رهبری می‌کند. Ну, конечно.
албатта баъзан вақт ба тоҷикистон омадан мехоҳам. ба ҳар ҳол ин ватан аст. мо ватани худро фаромӯш намекунем ва ин ки мо имрӯз ба тоҷикистон барои ҳунарнамоӣ омадем, ин маънии зиёд дорад. ман фикр мекунам байни тоҷикону ӯзбекҳо ҳеҷ гоҳ монеае вуҷуд надорад. мо ҳамеша бародар будем, хоҳар будем. Братьями, сестрами. дар ин намоиши ҳунарии сирки давлатии Узбекистон дар Душанбе теъдоди ками ҳайвонот ҳузур дорад. сабаби аслӣ ҳанӯз суолҳои ҳал ношуда миёни мақомоти бойторӣ ва марзбонии Узбекистон ва Тоҷикистон будааст. нахустсафари ҳунарии сирки давлатии Узбекистон ба Тоҷикистон дар ҳоле аст ки дар тӯли бештар аз як соли нармиши муносибатҳои ин ду кишвар табодули даҳҳо барномаҳои фарҳангиву фароғатӣ ва намоишгоҳҳо сурат гирифтааст. мақомоти баландпояи Узбекистону Тоҷикистон низ дар густариши бештари равобити кишварҳояшон изҳори омодагӣ кардаанд. нигоҳе меандозем ба мавзӯъҳои ҷаҳонӣ. наҷотбахшони се кишвар Чин ва Амрико ва Кореяи Ҷанубӣ дар маҳалли фалокати ду киштӣ дар наздикии шаҳри Шанхай барои бартараф кардани паёмади садама ва ҷустуҷӯи даҳҳом малоҳи гумшуда идома медиҳанд. ба ҳангоми садама ки шоми 6 январ ба амал омад, қисми аз 136 000 тонна нафти ғализи киштии санчи ба баҳр рехт ва алоқа бо малоҳон дафатан қатъ шуд. Абдулло Ашуров тафсилот дорад. флоти низомии иёлоти муттаҳидаи амрико ба амалиёти ҷустуҷӯи маллоҳони беномунишоншудаи киштии нафтрасон дар соҳилҳои чин ҳамроҳ шуд. шоми 6 январ бар асари бархурди ду киштӣ ки яке боркаш ва дигаре нафтрасон ё худ танкер буд, дуввумӣ оташ гирифт. ҳоло сарнавишти 32 узви экипажи танкери зери парчами кишвари Панама ки 30 нафари онҳо эронӣ ва 2 нафари боқимонда бангладешӣ буданд рӯшан нест. рӯзи 8 январ флоти амрико ҳавопаймои P-8A-ро аз пойгоҳи Окинава ба тафтиши макони садама ирсол намуд. феълан киштиҳо ва ҳавопаймоҳои Япония ва ё Ҷопон, Кореяи Ҷанубӣ ва Чин афроди беномунишоншударо ҷустуҷӯ доранд. вазорати нақлиёти Чин иттилоъ дод ки баъди бархурди киштиҳо дар тахминан 300 километрии соҳили Чин танкери 274 метра оташ гирифт. ҳамин манбаъ афзудааст ки киштии дуюми садама дар Ҳонг-Конг сабти ном шудааст ва ҳамаи 21 узви экипажи он ки шаҳрвандони Чин мебошанд ба макони амн интиқол ёфтаанд. ин киштӣ мебоист 64 тонна гандумро аз иёлоти муттаҳидаи амрико ба Чин содир мекард. тибқи гузоришҳои расида дар танкер тахминан 136 000 тонна нафти хоми эронӣ интиқол меёфт. шумо барномаи хабарии радиои озодиро тамошо доред. Каромат Шарипов, фаъоли ҳуқуқи муҳоҷирон ки моҳи декабри соли гузашта аз Русия берун карда шуд, рӯзи 6 январ бо вазири корҳои дохилии Тоҷикистон мулоқот намудааст. ба иддаои Каромат Шарипов, ихроҷи ӯ аз Русия ғайриқонунӣ буд. Рамазон Раимзода ваъда додааст ки барои ҳимояти ҳуқуқаш кӯмак хоҳад кард. Мирзонабии Холиқзод ва Шодмони Ятим бо Каромат Шарипов суҳбат намуданд. Каромат Шарипов, собиқ раҳбари ҷунбиши муҳоҷирони тоҷик дар Русия, мегӯяд ӯро гурӯҳҳои мафиозӣ дар ҳамдастӣ бо мақомоти Русия ба Тоҷикистон ихроҷ кардаанд. ин нуктаро баъди анҷоми суҳбаташ бо вазири корҳои дохилии Тоҷикистон рӯзи 6 январ ба радиои озодӣ баён кард. хушбахтии ман хурсандоним аст ки давлати Тоҷикистон қабул намуд. онҳо метонистанд ба дигар давлатҳо партоянд. ба дигар давлатҳо, масалан ба Южни Африка, Сомали партоянд. Каромат Шарипов мегӯяд ба мақомоти рус расман муроҷиат кардааст то ба суолҳои норӯшан дар бораи ихроҷаш посух диҳанд. аз ҷумла вай дар бораи он ки шаҳрванди тоҷикистонист ва аз замони шӯравӣ то инҷониб дар Русия ба сар мебарад пурсидааст. адвокатое ки аз тарафи ман запрос ба номи ҳамвазир ҳаст, 16 число ба дасти онҳо расида буд ва 1 моҳ муҳлат дорад ба гуфтаи онҳо ва дар муддати 1 моҳ бояд муҳлат диҳад. яке аз онҳо будани паспорти СССР куҷо шуд? дидем ки доштани паспорти Тоҷикистон кани нусхаи вай. ҳамчунин Каромат Шарипов мегӯяд аз вазири умури дохилии Тоҷикистон тартиби ихроҷашро ба Тоҷикистон пурсидааст. агар аз суҳбати ман бо вазир суҳбате ки ман доштам имрӯз ва ин гуфт ки ба ман ки ман хабар надорам ва ки ба вай маҷбур сохт кардад ки хабаре ки ин ҳодисо ин справкора ман надорам ва таҳти назорати худ мегирам. пас чӣ гуна ин санадҳо агар тақаллуби ҳастанд чӣ ҳастанд мақомоти Русия ба ин бовар кард ва шуморо гирифтанд бурдан 11 рӯз дар боздоштгоҳ нигоҳ доштанд баъд аз он ба Тоҷикистон интиқолтон доданд. ин чӣ маъно дорад? ҳамин аст бадбахтӣ ки бояд мо нуқтаро монем ки дигарон азоб накашанд. ман як шаҳрвандӣ доштам. шаҳрвандии ман сабаб дошт ки мондан дар қувваи мусаллаҳи шӯравӣ баъдтар дар Русия. ин шуд. ман нафақа гирифтам.
каромат шарипов раҳбари собиқ ҷунбиши муҳоҷирони тоҷикро шаби 13 декабр дар пайи қарори додгоҳи вилояти Москав ба Тоҷикистон фиристоданд. қаблан дар пайи моҷарои марбут ба латукуби як муҳоҷири тоҷик дар шоми 20 сентябри соли гузашта дар маркази тиҷоратии Лубнино мақомот каромат шариповро дар ташкили эътирозҳои даҳҳо муҳоҷир айбдор кард, вале худи шарипов ин иттиҳомро рад карда мегӯяд вайро банохост ба ҷои ҳодиса даъват карда аз вай эътирозгар номиданд. аз ин ба баъд каромат шарипов мунтазам мавриди таваҷҷуҳи мақомоти Русия ва ҳатто борҳо огоҳӣ гирифт ки нисбаташ чораҳои ҳуқуқӣ дида мешавад. ин буд ки охири моҳи сентябри имсол як раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Москав шиносномаи каромат шариповро бекор кард. ҳамакнун каромат шарипов нафаре ки на шаҳрвандии Русия ва на Тоҷикистон ҳатто як ҳуҷҷати бешаҳрвандӣ ҳам надорад, мунтазири ба таври мусбӣ ҳал шудани масъала аст. Шодмониятим, Мирзонаби Холиқзод, Озодӣ, Душанбе. 80 сол ман будам дар Тоҷикистон. саре мезанем ба Афғонистон. баҳси раиси вилояти Балх Ато Муҳаммади Нур бо ҳукумати марказии Афғонистон амиқтар мешавад, дар ҳоле ки мақомоти Кобул мегӯянд волии Балх аз мақомаш бо хоҳиши худ барканор шуд. ба гуфтаи Ато Муҳаммади Нур, истеъфои ӯ шарт дошт ва шартҳои ӯ иҷро нашуданд. бар илова раиси вилояти Балх аз иқдомҳои раиси ҳукумати иҷроияи Афғонистон доктор Абдулло ки ҳамҳизбаш мебошанд қаноатманд нест. хости мо аз давлати марказӣ, хусусан ҷиноб соҳиб Ашраф Ғанӣ و رئیس اجرایه همی است که همی تنش‌ها و اختلافاتی که در دولت رخ داده همی را محو بکنند، همی والی ما را گشته در جایش برقرار بانند. ما از همی والی مراجعت یک ساکن شهر مزار شریف به حکومت افغانستان است که به عطا محمد نور رئیس ولایت بلخ نرسند و بگذارند که او کار کند. جنجال برای مقام والی بلخ از ولایت‌های استراتژیک افغانستان نگرانی‌ها درباره خروج مناقشه داخلی را برانگیخته است. خودش میگوید رئیس جمهور اشرف غنی میخواهد او را به زور از مقامش برکنار کند. جرم ما چی است که در برابر ما توطئه صورت میگیرد؟ جرم ما می است که علیه تروریسم جنگیدیم، با غرب متحد باقی ماندیم. جرم ما می است که در برابر زورگویی‌های با اصطلاح یا دزدای ارگ و سپیدار نه گفتیم. جرم ممی است که عدالت واقعی اجتماعی و سیاسی در سرتاسر افغانستان می‌خواهیم. عطا محمد نور که گفته است در انتخابات آینده ریاست جمهوری در افغانستان شرکت میکند، اشرف غنی را با آن متهم میکند که او میخواهد به همین وسیله از رقیب احتمالی قوی انتخاباتی و تاجیک قدرتمند خلاص شود. او یکی از شریکان پیشینش رئیس حکومت اجرایی عبدالله را به خیانت به ارزش‌های حزب جمعیت اسلامی متهم میکند. چون دکتر عبدالله ضعف خود به نمایش گذاشت، در تمام بی‌کفایت‌ها شریک است و در برابر تمام جنایات به تفاوت باقی مانده. دیگه جمعیت به سر دکتر عبدالله سرمایه‌گذاری نمی‌کند. عطا محمد نور یکی از شخصیت‌های با نفوذ است که یک 10 ساله باز بلخ از آرامترین ولایت‌های افغانستان را مدیریت می‌کند. از رهبران حزب جمعیت اسلامی است و طرفداری زیاد دارد. و جناب والی صاحب در واقع در ولایت بلخ خدمت خود کرده و مردم طرفداری هم است که باید جناب والی صاحب در ولایت بلخ باشند. اشرف غنی ماهی گذشته نامه استعفای عطا محمد نور را امضا کرد، اما او از مقامش نرفت زیرا شرط‌های استعفایش را نپذیرفتند. حکومت افغانستان مسئله را شرح نمی‌دهد. عطا محمد نور که در تاجیکستان رساله نامزدی حمایت کرده است، از مجاهدانی است که ضد شوروی در افغانستان جنگیده است و یکی از افراد ثروتمند افغانستان به حساب می رود. سازمان دیدبان حقوق بشر سال 2015 گفت دلیل‌های قوی دارد که دست داشتن عطا محمد نور در نقض حقوق مردم را نشان می‌دهد. خودش این ادعا را رد کرده است. در بلخ ما راضی هستیم که و شب گذشته قطعه شهرهای دوشنبه بدخشان در حدود نویه شمزینی شوهین بر اثر ریزش سنگ بسته شده است. این را در فصل سرما یگانه رویی است که پایتخت را به ولایت مختار بدخشان کوهی می‌پیوندد.
این خبری آخرین در نشر نوبتی برنامه بود. اگر میخواهید دویم در جریان تحولات تاجیکستان و جهان باشید، سامانه www.azadi.org در خدمت شماست. برای همراهیتان تشکر و خدا نگهبان هر یکی شما باشد. فردا در همین وقت با شما ملاقات میکنیم.